26 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ва боздид аз вазъи соҳаи кишоварзӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. Нахуст президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳр марҳилаи аввали корхонаи истеҳсоли профили алюминӣ ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Алюминпрофро ба истифода дода барои бунёди марҳилаи дуюми он санги асос гузоштанд. зимни боздид аз корхонаи Алюминпроф гуфта шуд ки коргоҳи навтаъсис имконият дорад дар як сол 7200 тонна алюминийро коркар намуда аз он наздик ба 100 нави маҳсулоти ниҳоии саноатӣ истеҳсол намояд. дар корхона намудҳои гуногуни профилҳои алюминӣ барои истеҳсоли даррути реза, профилҳо барои ороиши берунаи биноҳои баландошона ки бо истифода аз шиша оро дода мешаванд, қисмҳои алоҳидаи мебел, карнизҳои гуногун барои овехтани парда ва боз чандин номгӯи маҳсулоти дигар истеҳсол карда мешавад. ин номгӯи маҳсулот асосан ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз дигар кишварҳо ворид карда мешавад ва бо фаъол гардидани Алюминпроф имконият фароҳам меояд ки талаботи бозори дохилӣ бо чунин нави маҳсулот аз ҳисоби истеҳсоли худе қонеъ карда шавад. дар ин баробар нарху навои он низ коҳиш дода мешавад. маҳсулоти ниҳоии корхона ҳамчунин таъиноти содиротӣ дошта дар марҳилаи аввал ҳадаф аст он ба бозорҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба фурӯш бароварда шавад. мо дар ин корхона зиёда аз 100 намуд маҳсулот истеҳсол менамоем ва таъиноти содиротӣ дорад ки ба кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил содирот менамоем ва ин низ дар бозорҳои мо ҳам талаботи зиёд дорад. мо асосан дар асоси ашёи хурми маҳаллӣ фаъолият мекунем, яъне ки алюминро аз корхонаи алюминии тоҷик дастрас мекунем. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хатҳои истеҳсолии корхонаи навтаъсис аз наздик шинос шуда барои истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ба масъулини корхона дастур доданд. Алюминпроф дорои 3 хати истеҳсолӣ буда аз коркарди ашёи хом то ба истеҳсолу рангу бори маҳсулот дар ҳудуди корхона анҷом дода мешавад. таҷҳизоти он аз ҷумҳурии халқии Хитой ворид гардида ба талаботҳои стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад ва ба истифода аз таҷҳизоти мазкур истеҳсолот бепартов баром монда шудааст. аз ҷумла корхонаи мазкур бо печи махсуси алюмингудозӣ муҷаҳҳаз карда шудааст ки дар як вақт ин дастгоҳ имконият дорад то 1 тонна алюминийро об намуда аз он маҳсулоти нимтайёрии саноатӣ омода созад. маҳсулоти нимтайёр дар марҳилаи баъдӣ барои истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ равона мегардад. ҳамчунин маҳсулоти истеҳсолшуда дар чанд марҳила аз озмоиши лабораторӣ гузаронида мешавад. дар доираи сиёсати бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз корхонаи мазкур дар шаҳри Турсунзода ба фаъолият оғоз кард. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Алюминпроф дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ фаъолият намуда он ба муосиртарин таҷҳизот муҷаҳҳаз гардонида шудааст. назорати сифати маҳсулот дар корхона дар мадди аввал қарор дошта мо кӯшиш менамоем ки барои бозорҳои дохилу хориҷ маҳсулоти рақобатпазир пешниҳод намоем. ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Алюминпроф дар доираи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати коркарди ашёи хоми маҳаллӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоии саноатӣ дар асоси ашёи хоми ватанӣ фаъолият намуда алюминии аввалияро аз корхонаи воҳиди давлатии ширкати Алюминии тоҷик дастрас менамояд. дар марҳилаи аввал пас аз омӯзиши нозукиҳои касб 60 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд ва минбаъд ҳадаф аст ки ба хотири баланд бардоштани малакаи корӣ кормандони он ба дигар кишварҳо низ ба курсҳои бозомӯзӣ равона карда шаванд. ифтитоҳи корхонаи мазкур ба ҳадафи саноаткунонӣ бо суръати мамлакат тавъан буда дар оянда ба рушди соҳаи саноати мамлакат мусоидат хоҳад кард. ин марҳилаи якуми корхона аст ва дар оянда мо нақша дорем истеҳсолро зиёд кунем. аз лиҳози логистикӣ низ корхона дар мавзеи муносиб ҷойгир буда аз назди он хати роҳи оҳан ва шоҳроҳи душанбе Турсунзода сарҳади Ӯзбекистон мегузарад. чунин имконот ба содироти бемамонияти маҳсулоти ниҳоии корхона мусоидат хоҳад кард. зимни боздид роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати маҳсулоти ниҳоӣ ва таҷҳизоти васлгардидаи корхонаи нав баҳои баланд дода барои рақобатпазир будан дар бозорҳои дохилу хориҷ ба кормандони он
дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Алюминпроф аз ҷумлаи иншооти ҷашнӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буда ба амалишавии барномаи саноаткунонӣ бо сурати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 мусоидат хоҳад кард. бояд гуфт ки дар доираи ин барнома дар шаҳри Турсунзода сохтмони 10 корхонаи саноатӣ дар назар дошта шудааст. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонии марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсоли профили алюминии Алюминпроф расман оғоз бахшиданд. зимни муаррифӣ иттилоъ дода шуд ки марҳилаи дуюми иншооти мазкур дар зарфи 2 соли оянда бунёд гардида ба ҳамин васила ҳам ҳаҷми истеҳсолот ва ҳам ҷойҳои кории доимӣ афзоиш дода мешавад. бо ба истифода додани марҳилаи дуюм дар маҷмӯъ коркарди солонаи алюминӣ дар корхона ба 15 000 тонна баробар гардида шумораи кормандони ҷамъият аз 60 нафар ба 200 нафар расонида мешавад. дар марҳилаи баъдӣ инчунин истеҳсоли номгӯи нави маҳсулоти саноатӣ ки аз алюминий омода мешавад роҳандозӣ шуда дар он низ хатҳои истеҳсолӣ муосиру ҷавобгоҳ ба талаботҳои байналмилалӣ васлу насб мегардад. корхонаи мазкур дар ҳудуди минтақаи саноати шаҳри Турсунзода бунёд ёфта дар маҷмӯъ дар ин ҷо дар масоҳати 21 гектар коргоҳу корхонаҳои гуногун сохта ба истифода дода мешавад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ дастур доданд ки марҳилаи дуюми корхонаи мазкур саривақт ва бо сифати баланд бунёд ёбад ва маҳсулоти ниҳоии он барои баланд бардоштани иқтидори истеҳсоливу содиротии мамлакат ба бозорҳои дохилу хориҷ ба фурӯш бароварда шавад. дар сани корхонаи навтаъсис намоиши маҳсулоти корхонаҳои саноатии шаҳри Турсунзода ташкил карда шуд ки аз он президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боздид намуданд. дар намоишгоҳ 10 корхонаи шаҳр гӯшаҳои алоҳидаи худро ташкил карда аз рушду равнақи соҳаи саноат дар шаҳри Турсунзода иттилоъ доданд. аз ҷумла гуфта шуд ки нишондиҳандаҳои соат дар ин шаҳр ҳамасола рӯ ба болоравӣ дошта ҳиссаи бахши саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии шаҳр ба тарзи чашмрас зиёд мегардад. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ бо нархҳои муқоисашаванда дар нимсолаи аввали соли 2021 422 миллиону 182 аз 9 ҳазор сомониро ташкил додааст ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 8.1 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ҳоло дар ҳудуди шаҳр коргоҳҳои саноатие чун корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик, корхонаи фаръии давлатии алюминсохтмон, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тоҷмол, ҷамъияти саркор 2015, корхонаи шоҳасар ва боз чандин коргоҳҳои миёнаву азими саноатӣ фаъолияти босамар доранд. дар давоми як соли охир дар шаҳр истеҳсоли қуттиҳои пластикӣ, семент, гаҷ, оҳак, гӯшти мурғ ва коркарди мавиз баром монда шуд ки ин раванд вобастагии бозори дохилиро аз маҳсулоти воридотӣ хеле коҳиш дод. дар намоиши имрӯза корхонаҳои саноатии алюминӣ ва маҳсулоти алюминӣ, маҳсулоти оройшии сохтмонӣ, дару тирезаҳои пластикӣ, қуттиҳои гуногун барои маҳсулот ва хӯроквориро ки айни замон дар шаҳр истеҳсол мегардад ба маърази дид гузоштанд. аз ҷумла иттилоъ дода шуд ки дар ҳудуди шаҳр пас аз таваққуфи 25-сола корхонаи коркарди алюминии Талкопроф ба фаъолият оғоз намуд ки ин иқдом дар маҷмӯъ дар ҷумҳурӣ коркарди солонаи алюминийро ба 25 000 тонна расонид. ин корхона дар як сол то 10 000 тонна алюминийро коркар карда аз он маҳсулоти ниҳоӣ баландсифати истеҳсол менамояд. дар баробари қонеъ намудани талаботи худӣ ҳамчунин содироти маҳсулот ба дигар кишварҳо аз ҷумла ҷумҳурии Ӯзбекистон баром монда шудааст. ҳамчунин моҳи ноябри соли ҷорӣ дар доираи дастурҳои роҳбари давлат марҳилаи якуми навсозии корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик оғоз мегардад. навсозии корхона имконият медиҳад ки минбаъд бо истифода аз технологияҳои муосир алюминӣ баландсифат истеҳсол гардад. зимни боздиду суҳбатҳои самимии саноатчиёни шаҳри Турсунзода ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳи доимиашон нисбат ба рушди бахши саноат, фароҳам сохтани имтиёзҳои гуногун ва дастгирии пайваста изҳори миннатдорӣ намуданд.